3 ҳаҷми барқи истеҳсоли Тоҷикистон ба ҳамсояҳо дода мешавад. давоми як моҳ Тоҷикистон ба хориҷ аз кишвар қариб 640 миллион киловатт-соат нерӯи барқ интиқол дод. моҳи июли соли равон Тоҷикистон наздики 30% аз ҳаҷми умумии истеҳсоли барқ дар ҷумҳуриро ба хориҷи кишвар содирот намуд. ҳаҷми умумии истеҳсоли нерӯи барқ дар кишвар дар ин давра 2,1 миллиард киловатт-соатро ташкил додааст. бино ба маълумоти вазорати энергетика, тӯли 6 моҳи соли ҷорӣ аз ҷумҳурӣ 1 миллиарду 257,4 миллион киловатт-соат нерӯи барқ содирот шудааст. аз ҳисоби нерӯи барқи фурӯхташуда дар ин давра ба кишварҳои ҳамсоя 230 миллион сомонӣ наздики 25 миллион доллар даромад ба даст оварда шудааст. мувофиқи созишҳои қаблан ҳосил шуда, Тоҷикистон имсол ба хориҷи кишвар беш аз 3,2 миллиард киловатт-соат нерӯи барқ содирот мекунад.